Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Пеш аз оғози навор ҳамаи мусалмононро бо иди Саиди Фитр табрик мегӯем. Ба шумо имони комил, саломатӣ, умри дарози пурбаракат ва хонаи ободро орзумандем. Бигзор ки Аллоҳ рӯзаву намозҳои мову шуморо ба даргоҳаш қабул гардонад ва бигзор ки дар ин рӯзи Саид орзуҳои неки мову шумо амалӣ гардад. Идатон муборак дӯстон. Акнун навори имрӯзаро оғоз мекунем ва дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати Шифофармо мебошад, ки шумо имконият дорем ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Дэниел Кормье гуфт ки аз чӣ сабаб барои Ислам Махачев муҳориба зидди Арман Царукян муҳорибаи фоидаовар нест. Аз ҳама вариантҳо барои Ислам муҳориба бо Арман муҳорибаи камфоидаовар аст, лекин аз ҳама муҳорибаи вазнин мешавад. Стили Царукян ба ӯ имконият медиҳад ки бо Махачев қувваозмоӣ кунад. ман фикр мекунам ки муҳориба бо Арман барои Ислам аз ҳама муҳорибаи вазнин мешавад, лекин боварӣ надорам ки ин муҳориба ба Ислам пули калон оварда метавонад. дар ҷои Махачев ягон кас намехост ки бо Царукян муҳориба гузаронад, на аз тарс, балки ин муҳориба маънои кам дорад. барои Ислам муҳорибаи калон дар кор аст. шояд ки ягон чиз тағйир ёбад, агар ки Арман Оливейраро шикаст дода тавонад. аммо ман ҳоло ҳам боварӣ надорам ки муҳориба бо ӯ ба чемпион чунин фоида ба монанди муҳориба зидди Дастин Пория ё ин ки Ҷастин Гейҷи оварда тавонад, гуфтааст Кормье. хотиррасон мекунем ки Арман Царукянро аллакай шаби 13 ба 14 апрел муҳориба зидди Чарлз Оливейра интизор аст ва ғолиби ин муҳориба рақиби навбатии чемпион Ислам Махачев шуда метавонад. чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Майкл Биспинг боварӣ дорад ки Бон Никал ситораи калони UFC шуда метавонад. бисёри одамон шикоят карда истоданд ки муҳорибаи ӯ дар карди асосӣ мегузарад, дар ҳоле ки чунин ҷангварон ба монанди Коди Гарбрант ва Дэвисон Фигередо дар карди пешакӣ меҷанганд. гап дар он аст ки Бон Никал ҳамаи имкониятро дорад ки яке аз бузургтарин чемпионҳо шавад. ӯ версияи амрикои Ҳамза Чимаев, Ислам Махачев ва Ҳабиб Нурмагомедов аст. бо чунин базаи гӯштинӣ ва корҳое ки ӯ мекунад, Никал дар ҳақиқат метавонад ки Ҳабиб Нурмагомедови амрикоӣ шавад. Бон Никал ҷангвари олиҷаноби бебохт аст ва UFC медонад ки дар даст чӣ гуна истеъдод доранд, гуфтааст Биспинг. ва дӯстон, дар ҳақиқат бояд гуфт ки Бон Никал аллакай ситора аст ва ӯ ҳамаи муҳорибаҳои худро дар якум раунд ба анҷом мерасонад. илова бар ин, стили ӯ дар ҳақиқат ба монанди стили Ҳабиб ва Ҳамзат аст ва ӯ барои ҷангварони вазни миёна проблемаи калон шуда метавонад. шахсан худи ман муҳорибаи ӯро зидди Чимаев дидан мехостум. ҳардуяш дар вазни миёна баромад мекунанд ва ҳардуяш гӯштини беҳтарин доранд. дӯстон, чӣ гуна ки аз навори гузаштаи мо медонед, рақиби Муҳаммад Наимов дар UFC маълум шуд ва ин ҷангвори арманӣ Мелсик Багдасарян мешавад ва ҳозир каме маълумот оиди ӯ пешкаши шумо мекунем. Мелсик Багдасарян ҷангвори амрикоӣ зодаи Арманистон. ӯ 32 сола буда 1 м 72 см қад дорад. рекорди касбии ӯ аз 8 ғалаба ва 2 бохт иборат аст. ғалабаҳо 5 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 3 ғалабаи дигар бо қарори доваро. аз бохтҳо бошад, пас ҳар дуи бохтҳои ӯ бо тариқи сабмишн буданд. тарафи сахтии Мелсик албатта ки стойка аст. ана тарафи сустии ӯ бошад греплинг аст. Мелсик ба UFC соли 2020 бо тариқи Dana White Contender Series шомил шудааст ва аллакай дар UFC 4 муҳориба гузаронидааст ки 3 ғалаба ба даст оварда 1 маротиба шикаст хӯрдааст. охирон муҳорибаи худро Мелсик моҳи июли соли 2023 зидди Такер Лутс гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст овардааст ва акнун ӯро муҳориба зидди рақиби ҳаматарафа сахт Муҳаммад Наимов интизор аст ки мо дар ин муҳориба албатта ки Муҳаммадро дастгирӣ карда ба ӯ ғалабаи дурахшон орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.